Ассалому алейкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 21 апрели соли 2026 як навори бениҳоят ҷолиб кардам бари шумо. Боз як хушхабар дӯстон, 1000 рубл баробар ба 132 сомонӣ. Дӯстон бибинед, дар навори имрӯза сечка аст, ҳама Астраеф, яъне ки хеҷибеко бардорам. Ба ҳазур бошен, лайкҳои бесима фаромӯш накунен, якта топ бизанем бардор, шумо чиза мерава, ҳатман дар канали мо обуна шавед. Агар дошта бошен мошин дӯстон, ё ки хона, ё ки замин, ё ки квартира, метавонед дар рақамҳои рӯи навор буда ба ман муроҷиат кунед. Насиб бошад дар наворҳои баъдӣ ана ҳамин видеош мегирем ва баҳри бинандагон ва баҳри харидорон мардорон пешниҳод мекунем. Хулоса ки қисса кӯтоҳ мақсадоли дӯстон, мегзарем ба эълони аввал. Комфорт автомобил бардоро Мерседес сечка дар Табо шаҳр аст. Аниқтарш дӯстон дар истиқлол. Солаш 1994, мотори 1.8 холи бензин, коробка бошад механика дӯстон. Салон тозак, хушро. Мошин кит хурдагӣ нест, тиқ намега. Хулоса гап ки як дист гаштагӣ баъд аз харидорӣ кардан аз вагон дӯстон аз соли 94. Як дист гаштагӣ. Мошин хеле дист ба дист шидагӣ нест. 50,000 сомонӣ боз аз номи канали ман. Ҳатман анами сечка имрӯза бардоро муомилаи хуб дора боз. Аз номи канали ман марҳамат занг бизанед. Рақамҳои +7 912 356 95 47. Акамон WhatsApp дорад, дасти дорад. Марҳамат муроҷиат кинед. Ин акамон худаш ҳозир дар шаҳри Русия аст. Ин автомобил ба номи падараш кардагия, яъне ки дар ҳамин истиқлол дар Табо шаҳр. Хулосаи гап дӯстон, комфортни автомобил, бихоҳем ки ба роҳат мошини раисӣ ҳай кунед, агар на марҳамат маълумотро гуфта гузаштам. 94 дар истиқлол 50,000 нарх, муомила аз номи канали ман. Эълони дигӣ мегзарем дӯстон, як хундаи аванти. Баъзур бошен рости Астраефо дар пеш аст бардоро, арзон аст, бо нарх навои қиматтарак ҳам ҳаст. Хулоса видео хубай, аз аввал то охир фақат тамошо кунед, пайгирӣ. Хундаи аванти дӯстон дар ноҳияи Хуросон аст. 2009 солаш, холи бензин, мошинча сепсия, як тонировка бакини агар бо хуб мешавад. Ба фикрам каги буд. 2009 холи бензине бардоро. Холи бензин, мотори 1.6 камрасход, коробка бошад боз плюс ин автомат дӯстон. Коробка автомат. Ҳолат сасани бениҳоят идеални, тана рости гап шиша, паша бардоро мелаш ба дар танаи мошин. 75 рақамҳои 906 88 717 ё ин ки 907 68 59 95. WhatsApp дорад ва ҳамдасти акаун. Марҳамат муроҷиат кунед. 1 сол ҳуҷҷати утилизатсияи техпаспорти дигар. Мегзарем ба эълони сеюм. Бародарҷоно, амин нарх ҳавози мегум сар аввал лайк ҷои бесима бизанед, баъд ба ҳазор тамошо кунед. 15500 сомонӣ Астраеф 93 сол, рангаш сарх бисёртар бонувои ино ҳай мекунад. Женский цвет мега, неки бачаҳам ҳай мекунад. 97 дар шаҳри Душанбе 1.6 мотор, коробка бошад механика. Даруни мошина менае бача, ҳолат состояниеро бинем бениҳоят идеални. Хуб, неки ҳуҷҷат надора, ина фаромӯш накунед. 15500 сомонӣ. Бензин, газа, механика дар Душанбе 93 сол. Рақамҳои 917 охириш 46. Я марҳамат WhatsApp якада ҳозир, ак метавонед ки шумо занг бизанед, рафтаён ки аз наздик автомобила бибинед. Хулоса дилтон тар нашавад. Агар дӯстон мошин агар нафаҳмен, касоне ки бардоро аз ғарибӣ нав меояд, усто хатибра ҳам вақт боз ягон дар дошта боша, агар нарх набоша мефурорем. Мегзарем ба эълони чорумон дӯстон. Боз ба ҳамон нарх бардоро Астраеф, неки дар ҳақиқат краска талаб шидагия бардоро вампери хафром кор дорад. Балонош ана уже 40% мондагия чизе аст, ҳамра мегӯм дӯстон. даронаш камтарак уборка кардаги нест. Дар Душанбе 93 сол, 1.6 механика, коробка, бензин, газа. 15500. Рақамҳои 009 98 14 WhatsApp дорад. WhatsApp дорад ва ҳам дасти дора акамон. Утилизатсия дорад. Дар масъалаи ҳуҷҷатҳо дӯстон ростигап намедонам. Хуб, 93 сол. Ина марҳамат касе ки мошини арзонтар кофтеза боше, агар ё ки усто бошен, мошин бихарен, ремонт кунен, савдо кунен, хулоса мошин бизнесо. Занг бизанед, рафта як аз наздик бибинем. Фарошам ниё ку аллакай кафил аст. Эълони панҷум мегзарем дӯстон. Ин мошина ай нуқтаи назар айс нигоҳ мекунем, ё ки ваҳ бача краска талаб нест. Не. Дар ақас бардоро боз ай пеш боз мебинен
چیزی هست همون را میگم کمترک ماشینچنی بکنید краска طلب شدگی نه پیشم میخوای کار داره خلاصه 90 سال در دوشنبه موتور 1.6 коробка бошад механика дар он салон камтарак бетартиб ана хулосаи гап ки вампири хафом алиш кардаги бардорҷоно 20 000 сомони нарх ба свети рӯшан сурат гирифтааст ки дар чашм назаррас шавад не ки бардоро мо ҳақиқа гап мезанем хоҳишмандам лайкора бизанем бензин ва гази холӣ механика коробка дар душанбе аст ҳуҷҷатҳо солона то августай анақай хубӣ дорад то августа ба 1000 мошинчара мегирин ҳай меканем мегардем бардоро 90 солае не ки 97 кардагай ин амқа тарифи тамом марамат касе ки агар харидор бошад рақамҳои охириш 4110 WhatsApp шуда бинависед мегзарем ба эълони 6 моншер бачо Opel Astra F дар ранги сафед айни ҳол дар душанбе аст бибинед ки бардоро дар душанбе хеҷбеки сафеди мо болош боз خیال لوک داره لوک نموشته مکانیکای خالی بنزین گاز 17300 سومانی باز معامله رقم های 810 55 55 45 واتساپ دارد کوزف کار داره برادر این 100% این انیقه کوزف کار داره اینا فراموش نکنیم بردار جناب 90% خداوش بالنوش 65 70% است یکی بالنوش 65 70% афсус ки аз сабабе ки мисол суратҳои дараш набад ман шуморо нишон дода наметавонам агар мешид аз наздик бози видеош мекам ба чашми сар тарак медиҳам бо хуб мешид эълони ҳафтум мегзарем дӯстон Astra F соли 1990 бибинед ка ҳолата состояние рости гап мошинча хуб ба қачай амиқа ки шаҳри Истарафшан кам тарак бародаро аз кулоби хидмон масалан дуртаракай аз ҳамин сабаб خب خشم نمیده کی بریم در شهر استرافشان موتور 1.6 مکانیکا بنزین گاز 19500 سومانی نرخ انامین автомобил нархи ҳамин хеҷибек рақамҳои 781 42 64 64 дӯстон WhatsApp ба ҳам дасти яка марҳамат метавониш ки бардоро шумо муроҷиат кинед утилизатсия дорад техпаспорт надорад 90% хадавой чашкош бошад 100% варид тамоман надорад не ки ҳуҷҷаташ бучиягай дидем мардум утилизатсия дорад техпаспорт надорад 90% хадавош чашкош 100% варид надорад ҳуҷҷаташ бучидааст нарх маълум дӯстон сол ҳамаша гуфтем манзили макон маълум аз шумо фақат занг задан аст халос бизем бардоро лайкои бисмаи шумо ҳеҷ чиз намерава подписатсия ки ана хел мошинои хуб насиб бошад пешниҳодтон мекунам Astra F солиш 90 данем ваҳда даст поёни душанбеда хуб яъне ки аз раи душанбе ба 30 кило миед механика бензини газай анай боша бардоро моторш як моика мега моикаи мотор кардан дар кораи сабз ози айчанга сабсафеҷид аст механикаи 18000 сомонии нарх рақамҳои 919 17 26 32 WhatsApp утилизатсия дорад дӯстон техпаспортам дорад хадавош бошад 90%. чашкои пеши қафо бардоро варид надорад ҳуҷҷатам надорад эълони нӯҳум мегзарем Opel Astra F соли 1993 ин бошад дар ёвон аст бибинед аз қафо бардоро аллакай краскаш паридааст камтарак бо краскаш кор дора балонои ледни загияй аллакай балоно 50% 45 хел мондагай бо 4 балона насиб боша баъзе гирифтан дӯстон боз алиш мекунад ихтон дар ёвон аст мотор 1.6 коробка бошад механика бензин газ 16000 сомонӣ нарх рақамҳои 938 тисел WhatsApp дасти яка марамат муроҷиат кунед 938 12 46 49 WhatsApp дорад утилизатсия дорад техпаспорт дора бардоро 90% хадавоишай чашкош варид ҳам надорад неки ҳуҷҷат дора бардоро коробка балноам ака аз нақтаи назар бад нест медонам ки 50% мондагия хаки дӯстон усш ай шумо вобастагӣ дорад марамат занг бизанед дӯстон 16000 сомонияи да ёвонай касе харидор бошад марамат кунад инак мегзарем дӯстон ба эълони даҳумон ана киш фикр кардем ки соф мусрома пешниҳод мекунем не бардоро касе ки ҳамон қадар мисол зӯрш мерасад чемай оғли холида мега гоҳи шохзан хубай
бардоре ки мақсад амиқа маблағ дорен 16 12 15 000 аюда мошин бигирем парто хубай я ҷо мерем мо соз мекунем хулоса соҳиби мошин зато мешинда байни дасти душмано Астраев солаш 97 дар ёвона яъни афсус ки 2 сурат дошта мира пешниҳодтон кардесам бардоро мотори 1.6 коробка бошад механика бензин газ 37000 сомонӣ дига шарт нест ки бардор ҷуно майра шумо да бо утилизация дорад техпаспорт дигар хулоса ҳамин қашам мегӯям ки ҳуҷҷат дорад балонош бошад 500% ма гарантия метавонам намарама дӯстон 37000 сомонӣ 935 81 45 01 WhatsApp якай мошин дар ёбон аст дӯстон 1997 солаш мегзарем ба эълони 11-мон Астраев 92 сол бардоро 92 сол айни ҳол дар шаҳри Ҳисор ай 1.6 коробка 1.6 мотораш коробка бошад механика бензин гази холӣ бардоро бензин газ 18900 сомонӣ 19 тамне 18000 яки боз муомила дорад ина фаромӯш накунед рақамҳои 117 44 44 98 WhatsApp яка бина ак утилизация дорад техпаспорт ҳам дорад 90% чашкои пешу қафо пеш ва қафо дӯстон кафидагии хеле варид надорад боз мега агар бовар накунанд ина марҳамат биён ба шаҳри Ҳисор мошина аз наздик бибинанд коробкашта балоношта гарантия дорад эълони 12 мегзарем дӯстон жалко нест ку биёем лайк шапак кунем бардор шумо ҳеҷ чиз намерам подписатсия камонем инам хеле мошинои хуб бардор барои шумо пешниҳод мекунам боша хона мошин замин квартира барои реклама кардан барои фурӯхтан дӯстон ина марҳамат рақамҳои мо да муроҷиат кунед дар навраҳои баъдӣ насиб боша пешниҳодтон мекунам ба одамое ки мошинхар ҳастанд ва хонахара дигар ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед навора тамошо кардем лайк мондед ман ростӣ миннатдор то навраҳои оянда худои ёр мададгор тумошада паноҳтон ба худо дӯстон